Ҳамдорони азиз, қарор дорем дар ноҳияи Ёвон, дар яке аз хоҷагиҳо. Ҷавонони Ёвон бисёр навигарҳои хуб карда истоданд дар ҳамин соҳаи кишоварзӣ. Мана ин ангурошон мебошад ва ана рафта истодагӣ ҳоҷӣ боғбонашон мебошад. Ана ин ангурошро аллакай тоза кардааст, лекин ман эрод гирифтам, ки инҷо охи ин ҷангал мондааст. Ина бинед, ин дар айни замон ин агар баҳор ҳам монад, ин дуруст аст, бояд ки 50 фоизашро кам кунад. Лекин ҳоҷи бобо, ман ҳамин боғбон ҳоҷи бобо буданд, гуфтанд, ки мо бо мақсади он мондем бисёр, ки дар ҳолати хунук омадан эҳтиёт кунем. Ира бинед, ин хеле бад баҳор намемонанд, баҳор дигар хеле мемонанд. Кани, куҷо задед, хушрӯй кардед? Ин аллакай охирон задагитон, ин мешавад ана инҷа. Барои ҷера мондем, ки оли бо пасор. Ана шуд ози. Ана ин задан барои баҳор беҳтарин аст, лекин ман наминам дароз мондагӣ, ака, неки ҳаминам дароз мондед. Ино калта мекунед? Калта мекунед, ака, калта мекунед. Ина барои мондем, ки яки хунукӣ мабодо, ҳаво хунук шава, ягон чишмаша бизана, баъд меги барои камтар нагрузка мондем. Оли камтар гарм шавад, ай сини баҳор, моҳи феврал, баъд ира мебирем, ҳар камша рост рости худшда мемонем. Дуруст гуфтед. Акун мегузарем дар анами сево. Як як бора севотон, фикр мекунам, севи Рауфӣ бошад. Ин инам франсузӣ ме? Не, охи и чӣ хеле вай сар вай дар ҳар як метр ташнондагӣ ира дар. Не, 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 ин агар Рауфӣ бошад, агар нодуруст астед, ака. Рауфӣ ҳам болода мебандад, ака, поёнда намебандад. Охи ба ман чӣ ба калта када, калта каде партуфти ҳамая? Мо соли гузашта пол бридемш. Ай ҳар я ина, ай ҳар я навдаи бридагимон пор намайра полный брида будем, болоша ҳосил кам дод. Ҳар як навда дутаи сетаи биромад. Барои ҳамун дигар набриде. Ёра ки илавай барои трактор, трактор мегзарад, али ҳамин лиҳоз хам мешавад. Не, агар ҳамин хел бурояд, худо хоҳад, имсол ҳам ҳосил наметиҳад. Ин хел буред агар, ака, инашам касал дорад, дидед, ҳам шакаре ки хунин, ака. Ина, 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 ина буридед, ина. Медонам, медонам, мо барои ҳамон бриди партоги. Ой, ҳама ҷазири шудега. Ин боғ ҳатман обработка накардаги, ака. Ира, ака, ози бо баъд дору қат обработка байно шамо гирифтем, ира бисёр кушод кардем, ки ҳаво будроя, ай ҳами ҳисоб касал шудаги. Хай, ина ман ҳозир гап мезанам, шумо чӣ мебурем. Ина и хеле бад набуред, ҷазири бад накунед. Мо байнаша камтарак якта лидер монеду, баъд ду қуша, се қушаоша яктакиша гиред. Ҳозираша бас. Ана мегузарем ҳозир олуда, ана олуда рафтем.